бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе аз сокинон хоста аст дар бораи қоидавайронкунии ронандаҳо ба онҳо хабар диҳанд. аллакай тақрибан 3 ронанда бо хабари сокинон муҷозот шудаанд. ним сол пеш ҷарима барои вайрон кардани қоидаи ҳаракат дар роҳ сангинтар шуд, аммо ҳанӯз ҳам ронандаҳо нишонаҳои ҳаракатро сарфи назар мекунанду мошинҳояшонро дар маҳалли мамнӯъ мемонанд. اگه چیکار کنیم من خیلی دختر اومده دختر اومده ما که مجبوریم بسیم در اینجا نه درست هستن که اومده اگر جریمه کنن شما رو حالا نیومدن که аз соли 2013 ба ин сӯ ҳудуди 1000 дурбинҳои шаҳри бехатар низоми ҳаракат дар роҳҳои пойтахти тоҷикистонро назорат мекунанд. бархе аз ронандаҳо барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ то 60,000 сомони ҷарима шуданд, ки дар тоҷикистон хеле рақами бузург аст. дурбинҳои шаҳри бехатар асосан дар роҳҳои марказӣ насб шудааст ва дар дигар роҳҳо қоидавайронкуниҳо зери парда мемонанд. مثلا شما هم گردش بماندید من نادر بودگی من خود میرم اینجا آدم خطری واردگی من خود ببرد. бо афзоиши миқдори мошинҳои сабукрав атрофи бештаре аз биноҳои истиқоматии баландошиёна пур аз воситаҳои нақлиётӣ шуда сокинонро бо мушкилиҳо рӯбарӯ кардаанд. ва ин бисёр халал мерасонад дар тарафи раҳе ки дар парковкаҳое ки муайян шуда ҳастанд дар он ҷо монанд мошинҳояшонро ва дар болои пешходҳои раҳгузар намонанд. ایستگاه نمیستن کجایی که خان هم ایستادن حاضر در اتوبوس هم خیلی میکنن از درون گویی که همه جا به ایستون نمیستد نه که از بیرون اگر دست بردارن میایستد برای همه یک سومش. бархе мегӯянд аз қоидавайронкунӣ огоҳ кардани мақомот бояд ҷузъе аз зиндагии мардум бошад. ба андешаи онҳо бархе аз ин қоидавайронкуниҳо аз сӯи шахсони баландмақом ва наздик ба онҳо сурат мегирад. اونهایی که مردم رو تحقیر میکنن درباره اونها نگفتن اون پیش اونها رو نگرفتن خودش علاقه از نقطه نظر اخلاقی کار خوبی نیست. یعنی ما باید در هر کجایی که نباشیم از موقعی ساکن شهر دوشنبه شهروند جمهوری تاجیکستان فعالیت نماییم و هر کمبودی که بینیم برای اصلاح اون تمام قوای خودمان را صرف کنیم. фаъол шудани сокинон дар ошкор кардани қоидавайронкунии бархе аз ронандаҳо дар ҳолест ки аз охири соли гузашта нозирони роҳ аз ҷодаҳои пойтахт барчида шуданд, вале тӯли тақрибан 1 моҳ дар кӯчаҳои Душанбе ҳузури нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ мушоҳида мешавад. шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.